салом алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хонаи навбатии мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Шоҳ Мансур, кӯчаи Баҳорӣ. Ана ҳамин хона аст. ҳозир медароем ба даруни хона, ҳоли маълумоти пурра метиҳем дӯстон. ширкати софсавдо дороҳоеро пешниҳод мекунад ки барои бемориҳои дарунӣ ва берунии инсон даво бахшанд. Аз қабили фишорбаландӣ, гаймарид, бемориҳои меъда, рӯда, гурда, ҷигар, узвҳои ҳозима, дарди гулӯ, роҳи нафас ва ғайра. Инчунин агар шумо бемориҳои пӯст доред ба монанди псориаз, сафедшавии пӯст, доғҳои сиёҳ, пас дороҳои софсавдо ба шумо кӯмак мерасонанд. ғайр аз ин, агар шумо мушкилоти урологию гинекологӣ дошта бошед, пас ба ширкати софсавдо муроҷиат намоед ва инчунин машварати тиббӣ бигиред. ҳамчунон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, ба қувват кардани мардонагӣ, дороҳоеро бо намуди капсула ва равғане ки ба сатҳо дард даво дорад пешниҳод менамоянд. барои фарбеҳ ё хароб шудан дороҳои БЦА, протеин ва генерҳои софсавдо айни муддаоем. бурда расондан ба ҳама шаҳрҳои Русия дар муддати 3-5 соат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ноҳияи Шоҳ Мансур, кӯчаи Баҳорӣ, 2-7 сотиқ замин. зиёд замина ҳасту, кам не дӯстон. 4 комната. об, свет постоянне, обошон, обои шаҳрӣ, ба ягон мотор, ягон чиз дигар, обо промояй, светошам постоянне. Хоб, якум хонаро мебинем аз сари дӯстон. ду басе якум хонаш. хоб, дар ин ҷо як кат, як хонаи дигар, як хонаш 2 басе, се дар хонаи дигараш 5 басе. варианти зимния хона. ҷоя кухня майда аст дӯстон, метавонем ки барои 2-3 семя даже хона. ҷоя кухня дигар хеле кадаги шам нишон метиҳем. дута ҷои кухня. хоб, тае ки ана ҳамин биное ки мебинем, тагаш як подвали дароз аст, хел подвали калони дароз аст. ба навор намегирем. барои 2-3 оила мешавад зиндагӣ. хоб, аз тарафи дасти рост як инам хел хона аст, аз тарафи дасти чап як ҷои душевой барои ана ҳамин хона. инҷа ҷои вариант, ҷои вариантш. як хонаи дигар аз ин тараф. ё гуфтем размерош 5 ба 3 аст. хоб, ростаки роҳ аст. нигоҳ кунед дӯстон, аз тарафи дасти чап як душевой мешавад. инҷо гуфтем ки ҷои душевой аз даруни хона буд. ва нигоҳ кунед, як 9 метра ҷои нонбойхона аз ин тараф. чакдони нонбойхона 9 метр аст. ҷа ҳоҷатхона аст дӯстон ва ҷои ошхона, дедонхона. обои намхе дӯстон паст, яъне об паст. светҳоам гуфтем пастен, мақсади на турбои об задагия.
о проблема нест. Якчанд аму дарахтҳои мевадор, ангур, хурмо, сев интори ҷои ҳизмхона кардагӣ. хона дӯстон дар гуфтем ки кӯчаи баҳорӣ аст. пеши церкви русо як дуюм кӯча аст. сеюм кӯча аз роҳ аз тарафи дасти рост мешавад. ягон 10-15 метр 15 метр тарафи ҳамин хона мешавад. раҳ асфалт аст. ягон проблема нест дар роҳ. хоб як бор дигар такрор мекунем. хона қарор дорад дар ноҳияи шоҳмансур, кӯчаи баҳорӣ. 12-7 сотиқ замин, 4 дар хона, 3 хонаш 5 ба 3, як хона 2 ба 3. нархи ин хона дӯстон $50,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерои телефон барои тамос 918 40 17 30. дар ана ҳамин номеро занг мезанем дӯстон. соҳибхона маълумоти пурраи хонаро метиҳад. дастнос ҳам нест дӯстон. нафароне ки мегӯянд снос дай мехеза, пака дастнос нест, тарафо намехезад. латоки оврал масаро